дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ба Тоҷикистон 141570 воя ваксинаи Pfizer-BioNTech ворид гардид. тасмими қатар дар бораи сохтмони як иншооти варзишӣ дар шаҳри Душанбе. тақвияти корҳои фаҳмондадиҳии ҷиҳати ҷалби аҳолӣ ба ваксинатсия. истиқболи мишгона дар Душанбе. бо расони Яндекс едаи маҷрӯҳ аз зарби корди роҳгузар тоҷик аст. аз 13 дараҷа гармӣ то 33 дараҷа сардӣ пешгӯии дақиқи ҳавои Тоҷикистон. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи механизми ковакс ба Тоҷикистон 141570 воя ваксинаи Pfizer-BioNTech ворид гардид. иттилоъ доданд аз маркази матбуотии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Амид Ховар. вояи ваксинаи Pfizer-BioNTech бо мақсади пешгирии бемории сироятии COVID-19 ва ҷиҳати ба иммунизатсия бар зидди сироятии мазкур фаро гирифтани шаҳрвандони мамлакат ворид шудааст. бояд гуфт ки имрӯзҳо сокинони мамлакат бо масъулияти баланд баҳри ҳифзи саломатии худ ва наздиконашон ба муассисаҳои тандурустии маҳаллӣ зисти хеш муроҷиат намуда ваксинаи зидди ин бемориро гирифта истоданд. Тоҷикистону Қатар масъалаи сохтмони як иншооти варзишӣ барои варзиши сабук дар шаҳри Душанбе ва ба роҳ мондани машқҳои дастаҷамъии дастаҳои мунтахаби ҳарду кишвар дар Қатару Тоҷикистон баррасӣ намуданд. ин мавзӯъҳо дар дидори Аҳтам Абдуллозода муовини Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон бо Иброҳим бин Муҳаммад Ал-Абдулло сафири Қатар дар Душанбе баррасӣ гардиданд. тибқи иттилои дафтари матбуотии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон дар ин мулоқот тавсеяи равобити дуҷониба дар заминаи варзиш баррасӣ шуд. сафири Қатар дар суханони таи ин дидор ҳамкории ин кишвару Тоҷикистон дар заминаи варзишро мусбат арзёбӣ кард. таъкид шудааст ки дар ин дидор мавзӯоте аз ҷумла сохтмони як маркази варзишӣ дар шаҳри Душанбе ва баргузории тамриноти муштараки тимҳои миллии ду кишвар дар Қатару Тоҷикистон баррасӣ шуд. тарафайн дар бахше аз ин мулоқот ба сохти пойгоҳи варзишӣ барои омӯзиши варзишгарон дар қаламрави Тоҷикистон ишора карданд. дар шаҳри Хуҷанд аз ҷониби ситоди шаҳри оид ба пешгирии бемории коронавирус ҳамарӯза корҳои фаҳмондадиҳӣ ва аксияву тадбирҳои амалӣ ҷиҳати рафъи ин беморӣ сурат гирифта истодааст. ба хусус даъвати мардум ба маъракаи имгузаронӣ асосии фаъолияти аъзои ситоди шаҳрӣ гардидааст. ин иқдом барои ҷалби аҳолӣ ба ваксинатсия идома хоҳад ёфт. дар мавзеи регистони бозори Панҷшанбе бо иқдоми маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд бо ҷалби суръятшиносон, духтурони маркази саломатии рақами 3, маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ва ризокорон аксияи густурдаи эмгузаронӣ ташкил карда шуд ки дар натиҷа беш аз 30 нафар шаҳрвандон ваксина гирифтанд. Мишгона Самадова муштзани тоҷик ва ҳамакнун қаҳрамони ҷоми ҷаҳонии бокс ба Душанбе баргашт ва ӯро теъдоди зиёди одамон бо гулу гулдаста ва шиор истиқбол гирифтанд. ӯ дар ҷоми ҷаҳонии бокс ки санаҳои 7-11 декабри соли ҷорӣ дар шаҳри Нижневартовски Русия баргузор гардид ширкат карда пирӯз гардид. Мишгона Самадова ба хабарнигорон изҳор доштааст ки дар мусобиқаи қаблӣ китфаш сахт зарба хӯрдааст ва дар Русия муқобили ҳарифонаш танҳо бо як даст мубориза мебурд. китфи ман дар чемпионати Осиё дар Дубай лат хӯрда буд. дар ин мусобиқа ман бо китфи лат хӯрда баромад кардам. ба ин нигоҳ накарда бо як даст 4 рақибро шикаст дода медали тилло гирифтам. ӯ гуфт медали тиллоро ба модараш мебахшад ва ният дорад ки ба бозиҳои Олимпии 2024 роҳ хат гирад. бо расоне ки дар шаҳри Москва захмӣ шуд, Хайрандеш Худойназаров шаҳрванди Тоҷикистон аст, таъид намуд сафорати Тоҷикистон дар Русия ба Спутник Тоҷикистон. ба иттилои сафорат шаҳрванди Тоҷикистон ҳоло дар шӯъбаи эҳёгарӣ қарор дорад. мутаассифона курьер шаҳрванди Тоҷикистон будааст. айни ҳол мо наметавонем ба таври пурра қазияро шарҳ диҳем, зеро тафтишот идома дорад, иброз доштанд аз намояндагии дипломатии кишвар. зикр гардид ки дар мавриди ин ҳодиса сафорат бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия ва табибони бемористон пайваста дар
номус аст. Сафорат ҳамчунин таъкид намуд ки барои таҳқиқи мунсифонаи ин қазия то охир ин ҳодисаро пайгирӣ мекунад. ёдовар мешавем ки санаи 14 декабри соли ҷорӣ дар истгоҳи автобуси Рязанский проспект дар шаҳри Москав марди роҳгузаре болои борасони Яндекс.Еда ҳамла намуда ӯро бо корд захмӣ кард. гумонбар ба сӯи қасд сокини 40-солаи вилояти Кемерово бозушуда муайян шудааст ки замони содир кардани ҷиноят ӯ дар ҳолати мастӣ қарор доштааст. дар ояндаи наздик нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ боз мешавад. ба иттилои оҷонсии обу ҳавошиносии Тоҷикистон ҳавои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон кам абр дар баъзе ноҳияҳо тағйирёбандаи бебориш дар назар буда ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 3-8 дараҷа хунук, рӯзона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм мешавад. оҷонсӣ мегӯяд дар вилояти Суғд ҳавои камабри бебориш дар назар буда дар баъзе ноҳияҳо тормех яъне тумон мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 5-10 дараҷа гарм шуда дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад, шабона 10-15 дараҷа хунук, рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои камабри бебориш дар назар буда дар баъзе ноҳияҳо тормех мефарояд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳавои тағйирёбанда дар водиҳо бориши сусти борон ба амал омада, дар ноҳияи алоҳидаи кӯҳӣ бориши борон ва барф пешгӯӣ шудааст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона аз 1-6 дараҷа гарм, рӯзона 10-15 дараҷа гарм мешавад. сокинони пойтахтро бошад ҳавои камабри бебориш ва фаромадани тормехи тунук интизор аст. ҳарорати ҳаво шабона 2-4 дараҷа хунук, рӯзона 9-11 дараҷа гарм мешавад. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатӣ тансияту хонобод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.